дуруд бинандаи азиз, ду рӯз баъд яъне 20 май устоди зиндияҳоди мо лоиқ шералӣ зодрӯз доранд. агар устод дар қайди ҳаёт мебуданд ба синни мубораки 82 солагӣ расида буданд. мутаассифона устоди азиз дар байни мо нестанд. ба хотири поси устод, ба хотири ёди устод мо низ тасмим гирифтем ки зодрӯзи устодро дар канали хеш бо бинандаи хеш таҷлил намоем. зодрӯзи устодро бо хушгуфторӣ, бо навиштан ва ёдоварӣ кардан аз абёти он кас, аз ашъори он кас, хушачинӣ кардан аз девони ашъори он кас дар шарҳи навор, яъне дар комент таҷлил мекунем. бинандаи азиз, агар вақти навиштан ё ин ки хушгуфторӣ кардан дар шарҳро надошта бошад, метавонад бо гузоштани лайк эҳсосоти худро баён кунад ва хоҳишан аз он нафароне ки ангуштонашон мехорад ва бидуни таҳқиру дашном наметавонанд ва дашному таҳқир менависанд ва эҳтиром ва поси хотири ин шахсият ва дигар шахсиятҳо намегузоранд, албатта шиёри мо ҷавоби ахмақ блок аст. мо чунин афродро аз саҳифа, аз вуруд ба саҳифаи хеш, аз вуруд ба навиштани шарҳҳо манъ мекунем ва шарҳу навиштаҳои онҳоро масдуд мекунем. با ما باشید و ما را همراهی کنید.